вохӯрии байни дастаҳои Сарафшан ва Эсхата ҳам ба қатори бозиҳои беҳтарини даври сеюм дохил мешавад. Ду дастаи вилояти Суғд дар баробари ҳам ончунон бозиданд, ки Сарафшан танҳо дар поёни қисми дуввум дар вақтҳои иловашуда аз бохт раҳо ёфт. Эсхата дар зинаи шашум ва Сарафшан дар зинаи нӯҳум мавқеъ гирифтанд. бозии байни дастаҳои вилояти Суғдро ба дерби монанд мекунанд, яъне ҳамшаҳриҳо дар муқобили якдигар бозӣ мекунанд ва ин бозӣ истисно ҳам набуд, чунки дастаҳои Сарафшан ва Эсхата бозиҳои зиёде анҷом доданд ва мо дар бораи бозиҳои пешинаи онҳо чизе гуфтанӣ нестем, вале бартарӣ бар ҷониби маҳз Сарафшан аст, ки то ин дам 6 ғалаба дорад ва ҳамагӣ 2 бохт. ва инҷо баробари оғоз шудани бозӣ якбора футболбозони дастаи Эсхата ба ҳуҷум гузаштанд. дар ин мадоре ки мо видим соҳибони майдон бо пироҳани сурх дар майдон ҳастанд ва як гузариши ниҳоят олӣ аст ва инҷо қариб буд ки тӯб вориди тӯри дарвоза шавад, аммо аз канори он ба беруни майдон рафт ва ҳоло мо инҷо мебинем ки футболбозони дастаи соҳибони майдон ҳам барои кушодани ҳисоб бисёр ҳам кӯшиш карданд. зарбаи Сӯроб Бердиевро мебинем. аз ҳама аҷибаш он аст, ки дар майдон мо 7 нафар легионерҳои ӯзбекистонии дастаи Сарафшанро дидем, аммо чӣ мегӯед, ки ба онҳо муваффақ намешуд, ки дар қисми аввали вохӯрӣ ба комёбӣ мушарраф шаванд. ҳоло тавре дидед инҷо бори дигар ба мо Абдуҷалил Манзаров ё Маназаров нишон дода мешавад ва футболбозони дастаи Эсхата бошанд, дар ҳолати ниҳоят хуб тӯбро ба самар намерасонанд. ин Санҷар Рихсибоев аст. ва ниҳоят қисми дуюми вохӯрӣ аст ва бубинед тӯб вориди тӯри дарвозаи дастаи Сарафшан мешавад ва ин корро Ҳамидулло Абдулҳамидови ӯзбекистонӣ ба иҷро мерасонад. аз марказ хеле ҳолати хубро бо ҳам бозиданд бозигарони дастаи Эсхата. 1-0 онҳо ба сафи пеш баромаданд ва гузаришашон ҳам олӣ буд ва тавре мебинем Шаҳзод Шамсиддинов дарвозабони дастаи Сарафшан ҳам имкон дошт ки гол занад, вале дер давом накарда боз як голи дигар аст, боз голи дуюми ин даста Ҳоҷи Абдуманон. ҳоло дар экранҳои мо шумо бубинед ҳеҷ ҳолати нобозӣ инҷо нест, танҳо гузоштанд Ҳоҷи Абдуманонро ва ӯ голи дуюмро ҳам ба тӯри дарвоза равон намуд. 2-0 ба нафи футболбозони дастаи Эсхата аст. ҳоло боз бибинед инҷо ҳуҷум идома меёбад, боз як ҳолати дигар. акнун футболбозони дастаи Сарафшан тӯб ба сутуни дарвоза бармехӯрад. бисёр ҳолати ниҳоят олӣ буд барои гол задан, истифода набурданд, аммо ҳуҷуми дуру дарозе ки мо инҷо мебинем ба он овард, ки зарбаи пеналти таъин шуд ва ҳисоб тағйир ёфт. Мирзоҳид Мирзомаҳмудов ҳисобро аз зарбаи пеналти дар дақиқаи 81 тағйир дод. 1-2. хуб, футболбозони дастаи Сарафшан барои ин ҳолатро барбод доданд. ин ҳамон ҳолати пеналтие ки буд, бо даст бозӣ кард муҳофизатгар ва довар ҳам бе ягон шубҳа ҳамин зарбаи пеналтиро таъин кард. ин аллакай дақиқаи якуми вақти иловашуда ба қисми дуюм аст ва Султонбек Фозилов, ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омада буд, ҳамин гуна як зарбаи қудратманде аз беруни дарвоза зад, ки он ба тӯри дарвоза ворид шуд ва ҳисоб баробар шуд. 2-2. дерби тавре гуфтем бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расид. бози нақш шуд, ки ду команда аз вилояти Суғд боз кардем, как дерби ҳисоб буд. бозе ҳамихел шуд, ки 2-2 анҷом ёфт. Якуне ки зарби 11 метра доданд, охираш бачаҳо камтар консентратсия мекарданд барои ман. дар охираш 3-4 момент доштем, назадем. Хочу поблагодарить обе команды за показанный хороший футбол для болельщиков в такую погоду, в дождливую. Могли выиграть и та команда, да? Ну, разошлись ничего. Благодарю, что ребята, проигрывая 2-0, все-таки добились ничьи. Это очень показали, что у них есть характер.